80% шумо без подписатсия тамошо мекунед. Подписатсия кунед. Иншалло ҳамин хел хабарҳоро мо шуморо расонда меистем. Ассалому алайкум бародарони азиз. ҳозир комментариҳои шуморо хондистам. дар бораи патент бо саволо бисёр шудааст. Яъне ман чанд пул маблағ супорем 2026 сол гуфтааст. бародарони азиз, 2026 сол 10,000 рубл маблағ месупорем барои патентон. яъне ман ҳамин гапа динам гап зада будам. баъд баъзе бачаҳомон савол доданд, ҳамиҷа саволошон ҳаст. ана гуфтааст ки 8900 рубл буд. ҳолиам ҳамуна гуфтестанда. мақсад хафои паспорта мега QR код аст. мо мега телефонмон отсканировать мекунем. ҳамо вақте отсканировать кардан 8900 рубл меброра. неким шумо 10,000 рубл супор гуфтестен. мо инра чӣ хел фаҳмем гуфта пурсидестан. ман мақсади ин бародаро ҳамин хел фаҳмидам. мақсад агар шумо вақте QR код кати оплатит мекунед, отсканировать мекунед, 8900 рубл меброра. шумо ҳава изменит кунед. 10,000 рубл супоред бародаро. 8900 у QR коде ки шуморо додагиян, у QR коди кӯҳнан. ҳамо QR кода ина мо мақсад барои оплатавай дорем. мо ҳам ҳамин QR кода ина дорем бародаро. мо ҳам метонем ҳамиҷа як суммара бинависем ба шумо равон кунем пули билета. мақсад мегем ки ҳамин QR кода маблағша супорен. шумо месупорен. дофи дигар мо бояд ҳамуна бояд изменит карда бо QR коди нав рӯй карданмон дар кунанд. и QR код уже намешавад. ира алиш карда дигар QR кодро рӯй карданмон дар кор мешавад. фаҳмидин? барои ҳамин хотир у QR коде ки хафои паспортонда ҳаст, ура через компютер иваз карда намешавад. шумо барои QR кодтона ҳамо се наша иваз кардан, сахрова рафта QR коди нав получат карданатон дар кор мешавад. бародарони азиз, шумо як чиза туғри бифаҳмед. дар ин ҷа ки туғри 8900 рубл месупорад, не ки ба қонунӣ, яъне қонунои нав кати 10,000 рубл кардагиянд. шумо 10,000 рубли супоред. хулос бародарони азиз, ҳамин патента 10,000 рубли супоред. патентотон анализ нашавад, нелегал нашавед, ягон ҷода сархам нашавед. сарбаланд хуш шавад, формаҳоро чотка карда корбортона пеш бурда гаштан гиред. иншалло аллоҳ нигаҳбонтон. сарбаланд. лайкҳоро фаромӯш намекунем. подписатсия кунем бародаро. 80% шумо без подписатсия тамошо мекунед. подписатсия кунед. иншалло ҳамин хел хабарҳоро мо шуморо расонда меистем.